ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аз киҷо хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дар имрӯза навор ҳастанд хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи ҳамадонӣ, аз территорияи шаҳри ваҳдат, шаҳри душанбе, шаҳри исор, шаҳри бухтар, ноҳияи турсузода, территорияи рӯдакӣ, территорияи кӯлоб, файзобод ва дигар тарафот дӯстони азиз. ва квартираҳои фурӯшӣ якхонага, духонага аз территорияи душанбе, шаҳри ваҳдат, шаҳри бухтар ва дигар тарафҳо ҳастанд. ва нархҳо сар мешаванд аз 35,000 сомонӣ дӯстони азиз. 35,000 сомонӣ сар мешаванд. кадоми шумо дар ки ҳамхали хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумоташ шумо рӯй кунем. дар видеои оянда инин хел фурӯшта рекламада мегузорем дӯстони азиз. курси имрӯза бошад 120 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо мегзарем ба навори фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем компания якаи парвиза ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро Садовод гирифта ба самти Қазоқистон соқ сомат бурда меорам. ва инчунин дӯстони азиз, ҳар рӯз рейс дорам ва се намуд маркаи мошин дорам, ки кадомаш худтон интихоб кунем. ва инчунин забони тоҷикӣ, урусӣ ва узбекиро медонам. мошинашон мошинои комфортни, мошинои кондитсионердор ва таҷрибаи чандсолаи корӣ аст. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка ва арзон мекунам фақат одамоне ки сарҳад мегузаштагӣ, мақсад яъне ки муроҷиат ки фақат одамони мегузаштагӣ аст. мегузаштагиҳо дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед. ҳад рақамҳошо кор ҳад дар WhatsApp дора, ҳар рӯз рейс дора. компания якаи парвиз, компания боварӣ, мо қати яка хелай кор мекунем. маромад кадомитон ки мисол ки ба сарҳад ки рафта мехоҳед, дар ҳамин яка занг занем, ҳамаашо ба шумо фаҳмода метавам ва ҳар рӯз рейс дора, ба шумо тавсия метавем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Варзоб, деҳаи Ҷангалак дӯстони азиз, яъне ки пеши кӯли Душанбе дӯстони азиз, яъне ки Варзоб дохил мешавад. ҷои хуб, ҷои ободӣ, ҳама чӣ дар пешаш. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ аст, сае ки об свет аст, боз оби ихали чоҳи захиравиам дорад. об свети шаҳрӣ дорад дӯстони азиз. об свет ҳаст, якта калидори калон, як навеси калон дӯстони азиз. дар пеши хона медпункт, магазин, мактаб дӯстони ҳаста. гирди хона полни худ маҳкам. ҷои гараж, ҷои мошинмонӣ дорад. боз мақсад ки хали магазинам карда, кадоме ки мисол хонаро мехарад, метавонад ки пушти хонаашо магазин кунад. ҷои магазинам кардагӣ дорад дӯстони азиз. боз ягон ҳамин ё ки склад мекунед, ё ки магазинаш мекунед, кадомаша худтон хоҳем. ошхона отдельный, ҷои тандурхона дӯстони азиз. рӯи ҳавлии полни худ бетон, дарахтони мевадиҳанда. хоб чоҳи канализатсия кардагӣ аст дӯстони азиз. дута кондитсионер дорад. кондитсионери 12 куба дӯстони азиз ва 18 кубаи калон. инчунин термис дорад дӯстони. дута ягон телевизор, холодильник, духовка, диван, спальник, гарнитура, общий мақсад стиральная машина, общий шифонер, детский стол, стули михали чиёӣ, ҳамин чизи чораш кард дӯстони азиз. общий ҳама чӣ дорад. оби захиравӣ боз 10 тонага дорад. ғайри оби шаҳрӣ боз оби захиравӣ 10 тонага дорад, ки вақте агар об мақсад маҳкам шава, автоматически ҳавз худаш мақсад ки мебиёяд дӯстони азиз. вакуумни мисол мотор дорад дӯстони азиз. ҳамин хел чизо. хонаҳо ремонт кардагӣ дастсарочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин хона бо ҳамаи чизи чорааст 370 боз муомила дорад. агар шумо ҳамин хонаро хоҳед ки навори пурраша тамошо кардан, ҳамин дар WhatsApp соҳиби ҳамин хона нависед, шумо видеои пурраша мерасед, ки ҳамаи видео общем қариб 12 минута, ки ҳамаша гуфтагӣ, баъд ҳамаша фаҳмода дӯстони азиз. ин ҳамин рақамҳои соҳиби хонаи промои кор мекунанд ва рақамҳошон дар WhatsApp доранд. ҳуҷҷатош 100% 370 боз муомила дорад аз Душанбе, пеши кӯли Душанбе дӯстони азиз, яъне ки Варзоб, Ҷангалак. маромад дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи Ваш, кирфи 2. аз бозори ҳоҷишариф ҳамагӣ 10 километр то хонара. 7 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ аст, ки хонаҳои навсо, хонаҳоам ремонт кардагӣ ҳастанд. ҳамаш нав хонаҳо ремонт кардагӣ ҳастанд. об свет ҳаста дӯстони азиз. хонаи навсо, кухни ба ният дурушта. ҳуҷҷатҳои хона 100% дӯстони азиз. бо инчунин
маҳсулотҳои сохтмонӣ дорад ки қатиш падарка астад. Дар пеши хона масҷиди панҷвақта астад дӯстони азиз. хоб мактаб астад, хоб коллеҷ астад ва дигар чизои лозимӣ. хона проектҳои нав кардем дӯстони азиз. ошхона бания, дарахтони навниҳол ва дигар чизои лозимӣ. навес хона хай ҷои хубда, ҷои ободӣ. дастрошна мегӯяд хона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мекард муомилаи хубам мешавад. 350 бо савдо дорад. Якумаш рақамҳои тисер дасти ахираш 26 кор мекунад 24 соат. дуюмаш рақамҳои расти ахираш 07 инашда WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. дӯстони азиз, хона чӣ хеле гуфтам, хона ремонтҳои замонавӣ, анҷомхона, мисол ҳама чизи лозимӣ дорад дӯстони азиз. махсус шифонер ва дигар чизои лозимӣ, боз маҳсулоти сохтмонӣ ҳар гуна чизо, шифр, тахтам хел чизо дорад барои дигар чизои лозимӣ кардан. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша барои фаҳмидани шумо, ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. рақамҳои 07 WhatsApp дорад. як рақами тисел, як рақамҳои расия WhatsApp. ҳуҷҷати хона 100% дӯстони азиз. хоб мактаб, масҷид, мақсад ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш ва маҳсулотҳои сохтмонӣ қатиш падарка аст. шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахш дӯстони азиз, кирфи 2 аз бозори Шариф ҳамагӣ 2 километр. баромад ягон ҷо шумо нафаҳмида бошед, оиди хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунанд. агар шумо дар чунин хонаи фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, ягон чиз барои фурӯхтан реклама кардан, баромад дар рақамҳои 885 12 20 дар рӯи кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. лайкро разед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гразавод 2 дӯстони азиз. 2,8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастанд ки ремонт дорад. об, свечам ҳастад. боз адресшам мегӯям дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, поёни Корвон, Гразавод 2 дӯстони азиз. қариб ки таи 3 сотиқ замин аст. 2,8 сотиқ замин, 2 хонаи калон кардагӣ аст, қатъи об, светаш ва боз битонои мақсад ки кухни қатъи як хонаи дигар рехтагӣ аст дӯстони азиз. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона полни худ маҳкам, обуш ҳастаи мушкилӣ надорад. хона мегӯяд дастрош намегӯяд дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи хона 320 боз муомила дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ бошад барои фаҳмидани шумо дар ҳамин рақамҳои якумгина Вавилон ё ки рақамҳои дуюмгина рақамҳои тисел ё ки дар WhatsApp-ош нависед ё ки занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунад. хона наздикиш дар мактаб, мағоза, бозор ҳама чизи лозимӣ ҳастад. марҳамат, як бор дигар бо агар шумо дар маҳқул боша мехаред, занг занед, маълумоти пурраша гиред. хона хай ремонт дорад, гирди хона маҳкам, дарвоза часпида дӯстони азиз, ҷои ободӣ, ҷои хуб, одамо зиндагӣ дорад. марҳамат, WhatsApp 23 дорад ва рақамҳои дастишон Вавилон. марҳамат, занг занед. ва нагуфта намона, кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо наёфтед хонаи маҳқулитона, дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда гуфтагиҳои шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо лайкро разед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шуроби Искандар гуфтагӣ аст. соҳиби шаҳри Ҳисор, деҳаи шуроби Искандар. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки бо об, свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни дӯстони азиз дорад. 3 хона бо ремонти замонавӣ дӯстони азиз. дар дунии хона ҳастад халадилник дӯстони азиз ҳастад, хоб кондитсионер ҳастад дӯстони азиз, хоб наздикии хона мактаб, магазин 200 метр ҳастад ва якчанд намуд дарахтон ва гулҳои зебу шинодагӣ ҳастад. хона дӯстони азиз боз қадри як беседкаи дига ҳам дорад. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. нархи хона 310 боз муомила мешавад. шаҳри Ҳисор, деҳаи дӯстони азиз шуроби Искандар. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша барои шумо фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳад. ҳамин қадр маълумот буд ба шумо пешкаш кардем. марҳамат, занг занед. ва кадоме ки хона, замин, квартира, мошин, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошад, хоҳад ки реклама мондан, марҳамат, дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯй кунем, мо реклама мемонем. лайкро разед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қорғонтепа, дар Бустонқалъа гуфтагӣ аст. соҳиби шаҳри Бухтар, Бустонқалъа. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хонаҳо бо ремонтҳои замонавӣ, яъне ки хонаи навсохта хай ремонт кардагӣ ҳастад. 4 хона қатъи кухни, бания, ҳоҷатхона дӯстони азиз ҳастад.
гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва инчунин ҳуҷҷатҳош мега 100% аст сатсуни азиз бо хахтон маълумотша мегирен маълумотҳои пурра мега тариқи телефон нархи хона 260,000 сомонӣ аст бо хай қатчи хучон муомила мекунем 260 зарбедиш хай майда будасуни азиз айдуни шаҳр берунтар аз тарафи бустонқалъ тарафи раи сарбанд агар хато накунем бо хатон маълумотша мегирем инами рақамҳои дастии соҳибшо 52 марама дига маълумоти пурраша гирем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Ҳаммадуни Суни азиз дар кӯчаи Улугзода назди бозор Садиқ мактаб Суни азиз. Кӯчаи 3 Улугзода. Хайхтон маълумотша бо мепурсен. Заминашон 3 сотиқ замин маслиҳат доштааст ки 3 дар дига хона кардагӣ аст. Гирди хона пол меход маҳкама бо об свет таъмин аст. Боз подвали Карол Суни азиз ва боз 3 хонаи дигар дар мегӯяд бетони рехтагиат Суни азиз. Кӯчаи 3 Улугзода назди бозор Садиқ мактаб. Хона мегӯяд дастфурӯш намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. Нархи ҳамин хона 280 боз муомила мешавад. Хонаҳо хай ремонтҳои замонави ремонт доранд барои зиндагитон мешавад. Барои шахсони харидор ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ тариқи телефон метавонед ки аз рақамҳои поёнбуда 95 маълумоти пурраша гиред. Агар шумо дар ҳамхали хонаи фурӯшӣ замин квартира мошин ягон техника компания ягон аппарат фурӯшӣ чизе ки боша марҳамат роя кунед мо реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ назди бозорча назди клиника Суни азиз роҳи Калонда 50 метр амихел маълумотошаш соҳибшон навистаам. Духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад 36 квадрати метр. Ремонт Суни азиз дорад квартира ремонтҳои беҳтаринам дорад об свет мегӯяд ҳаста ва инчунин канализатсияи шаҳриям Суни азиз дорад. Духонага Суни азиз хоб дар корвон. Обшин бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Чизе ки дар навор дидем бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. Бозор, бозорча, ҳама чи клиника дар наздаш. Нархи квартира дӯстони азиз ҳамагӣ 300,000 сомонӣ аст. Нархи квартира боз қатиқчон муомила мекунем. Инами рақамҳо мегафони соҳибшон аст. Нархи квартира 300,000 сомон аст. Муомила дорад. Тоқа суми хӯлия мега алиш балиш мегӯяд ва инчунин ҳуҷҷатҳои квартира мега 100%. Марҳамат кадом ки мақбулай занг занам. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод кадом кӯча маҳаллаша нагуфтем дар ай район дутарак аст ай район дирунтар 7 сотиқ замин ай ду хона кардагӣ ки хонаҳо барои зиндагӣ мешавад ва алишам мешавад Суни азиз. ноҳияи Файзобод аз район медонам ки ҷоштаем маълумотша мега хона телефон метем 7 сотиқа ду дар хона қати дарахтони мевадианда обшим заминиш кати нархаш мега 150,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад ва алишам мешавад мега ягон аспиратори ваҳдат ёки аспиратори душамин боша мегӯяд алиш мекунем. Нархи ҳамин хона 150,000 ростига маълумоти хона хай камтарак аст. Агар шумо дар интересна ки боша ҳамин хона марҳамат занг занед маълумоти пурраша гирен. лайка занед Суни азиз мо кӯшиш мекунем ки барои шумо хонаҳои наву нав пешкаш кунем. Шумо ҳам лайкҳоро дариқ надоред. Чӣ хонае ки дар кор аст замин ё квартира нависед пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон бояд ага дар шаҳри Душанбе Суни азиз дар мақсад ки болои мости 46 Суни азиз яъне колхози Россия гуфтага аст. ай болои мости 46 мегӯяд ҳамагӣ мегӯяд 60 метр мегӯяд. духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад 52 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис кондитсионер техпаспорт ҳуҷҷат ҳамаш 100% Суни азиз. ҷош ҷои беҳтарин мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад Суни азиз. духонага дар дуюм мошина доми 5 ошхона аст. хоб ҳамагӣ 52 квадрати Суни дар колхози Россия аз болои мости 46 ҳамагӣ 600 метр мегӯяд роҳ аст. об свет барқ доимӣ ва инчунин канализатсияи шаҳриям дорад Суни азиз. хай бо дидесен чӣ хеле ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира нархша соҳибаш мондагӣ аст 405,000 сомон монда боз муомила дорад. нархи ҳамин квартира ҳамагӣ 405,000 сомон аст боз муомила дорад. марҳамат дига маълумотоша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши бозорчаи Гулистон Суни азиз. Садиқ ҳамачи дар пешаш мактаб ва мактаби тирешкор Суни дар пешаш дай. Балинса ҳамачи ҷойгир ай.
духонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошина қарор дорад, 58 квадрати метр. Ремонтуша дидеса дар навод чӣ хел беҳтарин аст азиз. Хоб духонага 5-ум ошина 58 квадрат бо обсвои таъмин аст. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз. Хоб садик дӯстони азиз, мактаб, хоб мактаби телешкоп дӯстони азиз ва балинса дар пешае. Нархи квартира мегӯяд 355 000 сомон аст. Боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мегӯяд дар назди квартира дорад. 355 боз муомила дорад. Хоб кадоме шумо ки ҳамин квартира шаҳри Ваҳдат буда, агар ки маххул токи боше, намон бисёри бад вақт мегирем, марамад на занг занем, маълумоти пурра аз рақамои TCL поёмда, мегафон буда дар 0101 рақамои соҳиби квартира занг зане гирем. Срочна мега бо арзон муомила мешавад. Мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. 11-ум хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки айниқтараш замини фурӯшӣ гӯя мешавад. Временка дорад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати Чаманзор болои қитъаи 6 дӯстони азиз. 8 сотиқ замин ҳастае ки временка хонача дорад. Обшим хеле як временка чиз дорад дӯстони азиз. Нархаш мегӯяд 35 000 аст. Боз мегӯяд муомила мешавад, срочна мегӯяд фурӯхта мешавад. Нархаш ҳамагӣ 35 000 сомон аст ки боз муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои авлиёни соҳибшон ягон саволтон боша оиди ҳамин хона ё ки замин фаҳмидан марамат шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. ва касе ки мисол хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама кардан дорад марамат дар рақамҳои болобуда 20 дар реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи